Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату. Бо дуруд бародарон ва хоҳарони азиз, имрӯз мо дар бораи моҳномаи ассалом ба забони тоҷикӣ гап мезанем, сухан меронем ва ин шумора нахустин шуморае аст ки ба забони тоҷикӣ аст. Дар ин шумора ҳадафҳои шахсҳои муътақиди ҷамъиятҳои рӯҳанӣ пайравӣ намекунанд. Аз соли 1994 дар қаламрави Россия ба забонҳои русӣ, татарӣ, озарбойҷонӣ, англисӣ, бошқорӣ, туркӣ ва дигар забонҳо нашр мешавад. Кӯшиш мехоҳем кард ки саҳифаро дар бораи дониш, ҳунар, варзиш, бузургони гузашта ва имрӯза ва хабарҳои хеле ҷолиби тарбиявӣ барои шумо хонандаи муҳтарам ороиш диҳем. Шумо метавонед дар ин моҳнома хеле хабарҳои навро бифаҳмед. Дар ин шумора масалан боғҳои ахлоқи некукорон ва дар бораи зиндагии Саъдӣ Шерозӣ аст.